Элон духтарако грандиозный распродажаи ипек. Ин нарх да ягон ҷо нестай. Инам ипеко 700 сомон 650 сомона ипекан. ҳозир боша шумо да мо 500 сомон метем. То охири навора тамошо кунен ипекои фасони туркӣ. Мана касе да дар корай мо фақат доставка дорем духтарако 500 сомон. Бинен хушругиша ҳамаш тоза ипекои турецкӣ. Мана духтаро кадом ранге дар кор мешава скриншот када фақат мада партоен ма шуморо доставкара фаҳмонам. Ира бинен чихе хушруван ҳамаш ипеки турецки тоза 700 сoma ипек ҳози ина ё купраян ино 700 сомон кам нестан 650 кам нест лекин шумо 500 сомон да метавонед ира харидорӣ кунед. Ана ина жакар бо қимат буд жакараш. ҳозир боша шумо ира 500 сомон да метавонед харидорӣ кунед. марама духтаро дер накунен метавонен инаи коричневишам бинед шоколадниби шам хушручаяй мана аҷоибот фасонак касе сиёсер мепурса ина 500 сомон духтаро дер накарда дархост кунен мо шумода доставка кунем. иша бинен бо чӣ хера светкои хушрӯ дора. касе ки мисол бегил мехоҳад натони мехоҳад дониста бошед ки ҳастай бегилу аднатонишам ишам фасонай гилша аҳамиятен чӣ хе хушрӯай мана ира бинен бо ҳамаш духтарако борои хушрӯ ҳамаш бо нархи арзон пешниҳод шудестай дер накарда дархост кунен мо шумода равон кунем. ин хеле распродажа намешава дига. инаиш як донай ай ҳисобе ки бор бисёр омадагиай ино ки кам мондагия натаи нархи распродажа шудагиай лекин дар асл ино ҳамаш ипекои ҳамун 700 сoma و 650 сoma духтаро мана ин салша бинем бо чихе хушрӯ задагия мана кам мондагиян як таи ду таи мондагиян тамом. нархшон чӣ тавре ки гуфтум 500 сомон беҳтарин нарх барои инамуд ипеко. шаймон намешавен духтаро барои хитон мегиред барои тӯҳфа мегирен дер накунен албатта ки аз фурсат истифода бурда якта гирен. мана иша бинен бо мана хитон дар навораи ма шоҳид буден ки амино чанд сум буд бо мисол бозора гаштен диден чанд сум буд лекин ҳозир дар 500 сомон инам хе пури сангай бовар кунен хушрӯи хушрӯан метавонен харидорӣ кунен. беҳтарин нарх пешниҳод шудагиай духтаро мана аз ин салатвиам ира бинен чихе гили хушрӯ дора аз иам 2 дона мондагиай тамом. мана беҳтарин нархай 500 сомон як либосш мана беҳад фасонак духтаро и жакарора бинен жакардои фасон мана иёрам дида буден чанд сум буд наворда ҳозир бошад иам 500 сом инам 500 сомон мана иноне ки мяктаи мондагиан духтаро марҳамат касе дар корай фақат скриншот кунен партоена шумо скриншот карда партофтан аз мо доставка кардан духтаро ва духтаро медонед ин 900 сомон буд як дона мондагиай ҷора бисёр нагира гуфта мана жакардая и нархш 500 сомон лекин як дона мондагиай мана дигароша бо бинен кадомеш ки маъқул мешава фақат мисол суратча гирифта мада партоен як номери телефон нависен мо шумода доставка мекунем. мана ана охирон гил ана минай иам як донай марҳамат бо ҳамин навора ҷамъбаст мекунем духтаро. мана бинен хушрӯгии ипека бинен чихе ипеки оригинали хушрӯай. хулас бо ҳамин навора имрӯза ҷамъбаст мешава духтарако. пушаймон намешавед ҳатман аз фурсат истифода як таъми ипека гирен хитонда барои нархи беҳтарин пешниҳод шудагиай бо ҳамаш турецки тозавоям.